зиндагӣ беорузу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд. салому алайкум, яъне ки мо ассалому алайкум гуфтем, ҳама раҳмати аллоҳ, ҳама меҳру муҳаббати аллоҳро ба шумо хоҳон ҳастем. имрӯз хостем ки каме ҳам бошад дар бораи зиндагӣ ҳамроҳи шумо суҳбате дошта бошем. ростӣ алал хусус мо ҷавоно чӣ хел гӯем, як мушкилӣ ҳаст дар байни мо ки ҳалли худро наёфта истодааст. мисол мушкилии мо чӣ аст? бениҳоят оилаҳо пароканда шуда истодаанд. ба чӣ хотир? ба он хотире ки мо ҷавон ҳастем, оиладор мешавем ва зиндагиву ҳаёти шахсиро надидаем. дар байни зиндагӣ ҳазорон пастиву баландиҳо аст. ҳар як шахс бояд дар зиндагӣ босабр бошад. худованд одами босабра бениҳоят дӯст медорад. ба ҳамин хотир ба иззати нафси ягон кас расиданӣ нестам. алал хусус суханои ман барои ҷавоно дахл дорад ки бениҳоят ҷудошавӣ дар байни мо ҷавоно зиёд ба чашм мерасад. босабр бошед, зиндагӣ боз ҳам такрорам шавад, бениҳоят пастиву баландиҳо дорад. агар ки экзамени аввали зиндагиро ки гузаштӣ, иншааллоҳ то он умре ки аллоҳ ба ту додааст ҳаргиз хориро намебинӣ. бо шумо будам Шорух. аллоҳ ёру ёвари ҳар яки мо шумо. босабр бошем. аллоҳ босабурон аст. худро эҳтиёт кунед. худоҳофиз. шабакаи интернетии Шорух Официал тақдим мекунад.